Салом, тамошобинони дӯстои гиромӣ! Безод ҳастам аз шаҳри Филаделфияи Амрико. Ҳоло бошад, дар маркази шаҳри Филаделфия қарор дорем. Ба биное, ки мебинед, мехоҳам, ки дар бораиш каме маълумот бидиҳам. Ба аз худи боло сар мекунем. Агар ҳозир шаб аст, камтар дида намешавад. Агар болоша аҳамият диҳед, як муҷассама аст, як ҳайкали нафаре истодааст, ки асосгузори шаҳри Филаделфия аст, Вилям Пен. Баъдан соат дарозиш 8 метр аст, аммо ақрабаки соат худиш 4,5 метр. Бино дар зарфи 30 сол сохта шудааст ва баъдан ба истифода дода шуд. Бубинед, ки ин бино яке аз биноҳои баландтарин дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад. Соли 1900 то соли 1910 дарозии бино 167 метр аст. Аз 700 хона иборат аст. Албатта, ин хонаҳои истиқоматӣ нест, корхонаи ҳукуматӣ аст. Яке аз биноҳои таърихии шаҳри Филаделфия ба ҳисоб меравад ва бисёр ҳам ҷолиб аст. Ин ҳоло бошад, атрофа нишон медиҳем, ки биноҳои чӣ гуна зебову диданӣ дар шаҳри Филаделфия вуҷуд дорад. Албатта, нафарое, ки ба Амрико кӯч бастагӣ ҳастанд, аз Аврупо омадагӣ ҳастанд, ҳамин хотир сохтмониш бисёр ҳам ба Аврупо монанд аст. Тарҳи ҳамин биноро як архитектори шотландӣ сохтааст. Дӯстое, ки дар дигар штат зиндагӣ мекунанд ё ки умуман дар Тоҷикистон ҳастанд, дар дигар кишварҳо ҳастанд ва вақте ки Амрико омаданд, ҳатман шаҳри Филаделфияро биёед бубинед, чунки ҷойҳои таърихиаш хеле зиёд аст. Худо нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад. Бо тоҷикони Амрико бимонад.